салом ва ба барномаи мо хуш омадед. ахбори имрӯз ҷумъа 30 сентябр аз студияи радио Озодӣ аз Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. Сархати баъзе аз хабару гузоришҳои муҳим. ҷамшед Ёров яке аз вакилони мудофиаи раҳбарони ҳизби манъшудаи Наҳзати Исломии Тоҷикистон ки бо ифшои сирри давлатӣ муттаҳам мешуд, бар асоси қонуни афв ба озодӣ баромад. дар душанбе президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон вазири корҳои хориҷии Узбекистон Абдулазиз Комиловро қабул ва имкони беҳбуди равобит миёни ду кишвари ҳамсояро баррасӣ кард. ва муҳоҷирони кории Осиёи марказӣ дар Русия хонаву деҳа бунёд мекунанд, вале дар фикри бозгашт ба ватан ҳастанд. агар мо дар қирғизистон чунин кор медоштем, магар бар намегаштем? он ҷо замини мо, мардуми мост, аммо ҷои кор надорад. ва шурӯъ мекунем аз тозатарин хабар ки ҳамин ҳоло ба дасти мо расид. ҳуқуқшиноси тоҷик Ҷамшед Ёров рӯзи 30 сентябр ба озодӣ баромад. вакили мудофиаи Ҷамшед Ёров рӯзи ҷумъа ба радиои Озодӣ гуфт, субҳи имрӯз зерҳимояаш бар асоси қонуни афв аз боздоштгоҳи раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе раҳо шуд. ӯ барои ифшои маълумоти дорои сирри давлатӣ ба ҷавобгарӣ кашида шуда буд ва гуноҳҳояшро эътироф кардааст. Ҷамшед Ёров вакили дифои Маҳмадалии Ҳаит, муовини зиндонии раҳбари ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ ва бародари Бузургмеҳр Ёров моҳи август ба ҳабси пешакӣ гирифта шуд. вай барои ифшои қарори Додгоҳи Олии Тоҷикистон дар нисбати аъзои раёсати олии ҳизби манъшудаи Наҳзати Исломӣ боздошт шуд, ки ба қавли мақомот маҳз тавассути ӯ ба дасти мухолифон дар хориҷа афтод ва баъдан дар сайти онҳо нашр гардид. тафсилоти бештари раҳоии Ҷамшед Ёровро дар сомонаи Озодӣ пайдо кунед. хабарҳои дигари муҳим. Тоҷикистону Узбекистон барои беҳтар кардани ҳамкориҳои минбаъда талош доранд. Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон рӯзи 29 сентябр дар Душанбе бо Абдулазиз Комилов вазири хориҷии Узбекистон дар робита ба ҳалли баъзе мушкилот дар равобити ин ду кишвар суҳбат кард. мулоқоти ду ҷониб асосан атрофи мавзӯи беҳтар намудани фазои ҳамкорӣ дар бахши иқтисоду иҷтимоиёт ва масоили марбут ба энергетикаву нақлиёт будааст. Абдулазиз Комилов дар навбати худ аз барқарор намудани муносибатҳои иқтисодӣ ва сармоягузорӣ дар бахши энергетика ва ҳаракати роҳи оҳану парвозҳои миёни ду кишвар ҷонибдорӣ кардааст. аммо ӯ гуфтааст, ҳалли мушкилоти обиву энергетикӣ бояд боадолатона ва ба манфиати ҳарду кишвар бошад. моҳи равон Ислом Каримов президенти Узбекистон дар пайи сактаи мағзӣ даргузашт ва раҳбари Тоҷикистон дар маросими ба хоксупории ӯ ширкат дошта суханронӣ низ карда буд. О нем навсегда останется в наших сердцах. Худо рахматат кунад, ба ҷоят дар ҷаннат бошад. Рӯҳат шод бод, эй дӯсти азиз. Рахмат. коршиносон баъди даргузашти Каримов таъкид доштанд, ки мардуми ҳарду кишвари ҳамсоя интизори гармиши бештаре дар равобити миёни ин ду давлат ҳастанд. парвандаи ҷиноии Аҳлиддин Машрабов гумонбари аслӣ дар қатли як сарбози рус дар Тоҷикистон ба додгоҳ ирсол шуд. ӯ дар куштори Алексей Буйнков муттаҳам мешавад ва додситонии шаҳри Қурғонтепа парвандаи ӯро ба додгоҳи вилояти Хатлон фиристод. Машрабов аз рӯи ду моддаи кодекси ҷиноии Тоҷикистон барои куштор ва авбошӣ айбдор мегардад. Алексей Буйнков сарбози 40-солаи пойгоҳи 201-уми низомии Русия шаби 3 ба 31 июли соли ҷорӣ дар тарабхонаи Карина дар шаҳри Қурғонтепа ба қатл расида буд. дар ҷараёни тафтишот Аҳлиддин Машрабов даст доштан дар куштори сарбози русро тасдиқ карда гуфтааст, ки баъди ҳамла ва латтукуб шудан аз ҷониби 3 сарбози рус маҷбур шуд ин амалро содир кунад. боздоштшудаи тоҷик дар Русия доғи судӣ дошт ва дар муддати кӯтоҳ озод гашта ба ватан баргашта буд. барномаро идома медиҳем. рӯзи ҷумъа дар қабристони теппаи ҳерсии шаҳри Байтулмуқаддас собиқ сарвазири Исроил Шимон Перес ба хок супурда шуд. дар ин маросим аъзои оилаи ӯ ва раҳбарони як ида мамолики олам ва аз ҷумла президенти Амрико Барак Обама ва раҳбари фаластиниҳо Маҳмуд Аббос иштирок карданд. раҳбари Амрико ба нақши бузурги Перес дар раванди сулҳи Ховаримиёна баҳои баланд дод. сарфи назар аз ҳамлаҳои террористӣ ва нокомиҳои музокироти сулҳ, Перес ҳамчун инсон таъкид мекард, ки фаластиниҳо бояд бо яҳудиён ҳуқуқи баробар ва соҳиб истиқлолӣ дошта бошанд. эҳсосҳои адолатхоҳии ӯ ва таҳлили вазъи амнияти Исроил
همچنان فهمیش معنای اسرائیل او را به این اعتقاد آورد که غایه‌های صهیونیستی زمان حمایت خواهند شد که فلسطینی ها صاحب دولت خودشان شوند. перес 28 сентябр дар 93 солагӣ даргузашт. соли 1994 ӯ ба хотири имзои созиши сулҳ бо фаластиниҳо ба ҷоизаи сулҳи Нобел сарфароз шудааст. ва хабаре ки шояд дӯстдорони iPhone дер боз интизораш буданд. баъд аз муаррифии расмии iPhone 7 Plus дар Амрико, ҳамакнун фурӯши он дар Тоҷикистон оғоз шудааст. нархи ин абзори нави Apple ки чанг намегирад ва бо вуҷуди афтодан ба об кор мекунад, дар мағозаҳои Тоҷикистон нисбат ба кишварҳои дигар арзонтар аст. вале бо ин вуҷуд на ҳар хоҳишманд имкони харидории онро доштааст. Зарангези Наврӯзшоб ба чанд мағозаи фурӯши iPhone нав рафт. این رفتارها برای آیفون 7 درستند. اکثرا مردم برای گرفتن معلومات یا دیدن آن میآیند. تعداد خریداران به فرق از تماشابینان این نوع تلفن حالا کمتر است. نه اونقدر هم بگیم که مثل 6S پورینا بود. پارسال مثلا 6S فروختن تیز فروختن. این سال 7 نه میونه دن او خام مردم چیز نگرفتن. قریب 80% تماشابینای تو همین تماشا میکنن میرن. آیفون 7 را این شب و روز در چندین نقطه های فروش تلفن در تاجیکستان پیدا کردن ممکن است، اما نقطه فروش رسمی آن مغازه ایکوم است. فروش نخستین آیفون هم در تاجیکستان در همین جا براه مانده شد. به گفته این نمایندگی هر روز تا 4 تلفن به سودا می رود. در دوشنبه برای خریداری این تلفن نوبت‌پایی و جنجال نیست. برای اکثر نرخ آن گرانتر است. نفرایی که مثال آیفون 7 میخرن میتونن یا راه دیگه دارن که تلفن‌های 6S چون بیارن مودا 6S چون بیارن ما با اونها آیفون 7 نو میتیم. یعنی تلفن‌های کهنه‌شون یک مقداری پول حساب میکنیم، قبول میکنیم و در عوض باقی مونده پول یک تلفن نو میتیم. محمد به نیت دیدن آیفون 7 به این مرکز اومده است، اما نتوانست آیفون نسل نو را از نزدیک ببیند. من بیشتر آیفون 5 داشتم. راستیگه با من قدر معقول نبود. حاضر من معلومات رو در آیفون 7 شنیدم دیدم خیلی معقول شد. لیکن کوشش میکنم تا روزی زیاده ریزی خودم یک توفه خودم بکنم آیفون 7. آیفون 7 در تاجیکستان از 7 تا 11 هزار سومانی نرخ دارد که معادل به 800 تا 1500 دلار است. در تاجیکستان این نرخ برابر به حدوداً 2 ساله معاش یک کارمندی عادی است. مثلا بسیاری درباره آیفون 7 گپ میزنن، شما واگن بار خواهش پیدا نشد که رفته ببینید؟ نه آیفون 6 و 7 و نه 5 و یکم تاش نه. برای گروه دیگر که دوستداری تجهیزات با برندهای معروف به ویژه اپل هستند، داشتن آن مایه افتخار است. آیفون نه تنها برندی معروف بلکه تلفنی است که امکانیت‌های خیلی زیاد دارد. در استفاده مخصوصاً اینترنت آیفون خیلی قلای و راحت است. البته میخواهم صاحب آیفون 7 باشم. اگر پولم باشد حتما میخریدم. آنهایی هم بودند که حالا آیفون 7 را با ماشینی وضع میکنند. تاجران میگویند ارزش این تلفن در تاجیکستان به فرق از کشورهای مثل روسیه و ترکیه و افغانستان و پاکستان ارزانتر است. тафсилоти бештар дар ин бора дар сомонаи озодӣ қобили дарёфт аст. дар ҳамин ҳол дар Тоҷикистон бо кӯмаки Бонки ҷаҳонӣ барномае таҳия шудааст ки барпояи он дар давоми 4 соли оянда дар кишвар хадамоти мобилии бонкӣ афзоиш меёбад. яъне муштариёни бонкҳои Тоҷикистон имкон хоҳанд дошт ки пардохтҳояшонро бидуни пули нақд тавассути телефонҳои мобилӣ ба сомон расонанд. ин масъала дар як нишасте дар шаҳри Душанбе баррасӣ шуд ва Шодмони Ятим дар он ширкат кард. дар ин бора рӯзи Душанбе маълумот медиҳем. сарфи назар аз буҳрон ва сангин шудани қавонини буду бош дар Русия, бозори кори ин кишвар барои муҳоҷирони кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла тоҷикон то ҳанӯз манбаи аслӣ боқӣ мемонад. гузашта аз ин теъдоди аз муҳоҷироне ки зиндагиро дар ин кишвар интихоб мекунанд то рафт зиёд мешавад. духтурон, муаллимҳо ва иқтисодчиён ки дар пойтахти Русия ҷои кор пайдо карданд, дар фикри онанд ки барои ҳамеша дар гирду атрофи Москав маскун шаванд. ҳатто дар Русия деҳаҳое пайдо шуданд ки шумораи зиёди сокинонашро зодагони Осиёи марказӣ ташкил медиҳанд. ҳоло ҳамкорони мо дар бораи деҳаи қирғизҳо суҳбат мекунанд ки дар дили Русия ҷойгир аст. баъд аз деҳаи Милашкино тақрибан дар 30 километрии Москав подубе шурӯъ мешавад. аз садҳо деҳаҳои русӣ ки номи афсонавӣ доранд, ин деҳа дар ҳол ба чашм мехӯрад.
равзанаи юртаҳо ки дар дарвозаҳо овезон шуда аст барои ҳар як қирғизтабор худӣ менамояд. дар ин ҳавлии ҳоло касе нест, аммо аз дегаш маълум мешавад ки инҷо қирғизҳо зиндагӣ мекунанд. манзилҳои бо ҳашамати онҳо нима сохта аст. хонаҳоро барои қирғизҳо ҳамватанонашон месозанд. бо вуҷуди он ки дар ин минтақа ягон чеҳраи славянӣ ба назар намерасад, аммо ин ба муҳоҷирон эҳсоси ватандориро намедиҳад. агар мо дар қирғизистон чунин кор медоштем, магар бар намегаштем? онҷо замини мо мардуми мост, аммо ҷои кор надорад. агар дар он ҷо имкони пул кор кардан вуҷуд медошт, магар ман ин ҷо зиндагӣ мекардам? нодирбек мегӯяд ба мисли дигар коргарон гурӯҳи сохтмонияш баъд аз фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ ба Русия омад. сарнавишти ҳамаи онҳо қариб якранг аст. вақте колхоз барҳам хӯрд, Нодирбек ки дар он ҷо муҳосиб кор мекард, ба чаканафурӯшӣ гузашт. чун тиҷораташ рушд накард, маҷбур шуд ба сохтмон рӯ орад. дар он тарафи роҳ пизишке аз Қирғизистон хонаи ду ошёна месозад. вай дар Москав кору зиндагӣ мекунад. сохтмончиён ваъда медиҳанд ки то соли нав корро анҷом медиҳанд ва соҳиби хона метавонад бур ё кӯбон кунад. ҳар қадаре тезтар тамом кунем барои худи мо ҳам хуб аст, барои он ки сардиҳо шурӯъ мешавад. канибек мегӯяд муҳоҷирон аз кишварҳои осиёи марказӣ нияти барои ҳамеша дар ин ҷо монданро надоранд. аммо ба қавли ин бинокор шумораи қирғизҳое ки дар шаҳру деҳаҳои Русия маскун мешаванд афзоиш меёбад. бармегардем ба Тоҷикистон. дар душанбе сокинонро ҳавои ғуборолуд бо мушкил мувоҷеҳ кардааст. бахусус онҳое ки бемориҳои дил ва диққи нафас доранд мегӯянд дар чунин ҳаво саломатиашон бад шудааст. зимнан хокбориш ва пурчангу ғубор шудани ҳаво дар чанд соли ахир дар Тоҷикистон зиёд мушоҳида мегардад. табибон ва ходимони кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ дар ин рӯзҳо тавсияҳои худро доранд ки беҳтар аст агар аз онҳо истифода шавад. мумин аҳмадӣ дар ин бора мегӯяд. сокинони шаҳри Душанбе мехоҳанд ба ҳар васила таъсири хокбориши имрӯзаро камтар кунанд. ин субҳ фазои пойтахти Тоҷикистонро ғубор фаро гирифт. шумо ба шӯъбаҳои ёрдами таъҷилӣ муроҷиат кунед. агар беморие ки гирифтори фишорбаланд, беморие гирифтори астмаи бранхалӣ, дигар беморие ки гирифтори дигар давления, гирифтори бемории шадиди роҳи нафас мебошанд, зиёд шудагӣ. аз баландии маҳаллаи Лучоб ки мавзеи хуб барои тамошои шаҳр аст, ин лаҳза манзараи шаҳрро дидан мушкил буд. дар кӯчаҳои шаҳр низ мошин рондан хело сахт буд ва тамбашавии мошинҳо бештар мушоҳида мешуд. хокрезиши имрӯза баъзе сокинони гирифтори маризиҳои қалбу диққи нафас ва ҳам фишори баланди хунро азият додааст. агар ки лозим бошад ки баром кӯча ё ягон дигар ҷо рафтан, ҳатман ягон маска гирифта пӯштан ё қуба пӯштан лозим ки ҳамон нафасгирӣ салакак бошадам ҳимоя мекунад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода иттилоъ додааст ки аз ҳамин рӯз дар Тоҷикистон дар қиёс ба рӯзҳои пеш ҳаво сард мешавад. ва хабари охирин. дар дуздии пурсарусадои манзили корманди хадамоти гумруки вилояти Хатлон мураббии боксро айбдор мекунанд. мумин норматови 40 сола дар сирқати $48,000 муттаҳам мешавад ки шаби 7 ба 8 сентябр сурат гирифта буд. тибқи иттилои расмӣ дар дуздӣ 4 нафари дигар низ ширкат доштанд ва ҳоло дар боздоштгоҳ қарор доранд. полиси шаҳри Қурғонтепа мегӯяд мумин Норматов ба гуноҳи худ иқрор шудааст ва дар нисбати ӯ барои роҳзанӣ, ҳуҷум бо мақсади тасарруфи амволи ғайр бо истифодаи зӯроварӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. зимнан мумин Норматов дар баробари варзишгари муваффақи бокс ё мушзан будан мактаби варзишие низ дар шаҳри Қурғонтепа дорад ки шогирдони зиёде дар он тамрин мекунанд. ин варзишгарро ба дуздӣ чӣ таҳрик додааст маълум нест. با امید آنکه ورزشکاران نیروی خود را تنها به هدفهای سازنده روانه کنند، نشر امروزه اخبار را به پایان میبریم. برای پیدا کردن تفصیلات دیگر خبر و گزارش‌های مهم به وبسایت ما، صفحه‌های آزادی در فیسبوک، ادناکلاسنیکی، یوتیوب و همزمینه رادیو آزادی برای تلفن‌های همراه وارد شوید.